салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мувофиқи хоҳиши шумо омадем бозори Корвон сиёмка мекунем фақат паплинои туркира. Турки тозара ки ҳамҷада сеюм дарвозаи бозори Корвонда ай тарафи пажарка икас Олим ном дора. Олим худаш бора мезана. Не ҷои Аптовияи дона ҳам метавона фурӯхта. Барои ҳамин мо шуморо ҳаминҷаро абзор мекунем. Шумо тамошо мекунед, мебинед. фикротонат баъд дар комментария менависед. ин ҳам мувофиқи хоҳиши шумо буд. мо барои шумо кор мекунем. Леки шумо ҳамун лайки хонасухтара намеҷиқед. ҳамун лайки хонасухтара ки шумо биҷиқед, ман бо айнҷуса бо шумода ҳамаи ҷо сиёмка мекунам. мувофиқи комментарияи шумо мерам сиёмка кардан мегирам. Леки лайки хонасухтара ки намеҷиқед, баъд барои ҳамун ман намефурам сиёмка кардан. рости гап чиба ки шумо фуромӯш мекунед. шумо фуромӯш мекунед. агар намеҷиқед барои ҳамун биҷиқед. мо навора сар кардем. якҷо сар кардем ака. Аймиҷаҳан. Айвегил сар кунем. Аймигуна марамат гардакун. Фирмаи Unitexai асад пахтаи тозан хеле мулоим мекушурам. 5 таранг дораи. И сиёшай. Темнасинишай. Фиолетови дора. Фиолетишо болода. Болода. Фиолетови дора бо сабзи. нархи чанда либоси чандаира? И либосиш сангдориш 250 сомонай. Бесангиш 200 сомонай. Бесангиш 200 сомонай. Ой, ай фирмаи Unitexai. Аям хеле як лав мерем ака. ая лав рафтам. Фирмаи Сауҷан Империяи асад гилиш гилои мақсад барои Россия мешавад. Асад гил незда европейский стилайда гил надора. И ҳам 4 таранг дора. нархи чанд? Сангдориш 250 сомонай. Ҳам барборики 5 метран. 5 метран. 5 метран. 5 метрш як каста мешавад. 5 метрш як каста кита поча мешавад. Ишо ҳам хеле ҳар гиле ки мақсад оз нишон метем ҳамаш 3 4 5 ранг доранд. Мақсад оз якҷа ҳама рангош ки дар витрина намегинҷам. Мақсад ҳамаш 3 4 5 ранг доранд. ина ям ки бошад тигрои навай. Рангош 1 2 будрен мешавад. сеюм ранг шай. сеюм ранг шай. будрен мешавад. Сеюм аста сангои се санга задагиай сангои яктага. Се сангаш 280 сомонай. Як сангаш 250 сомон. Бесангиш 220 сомонай. ана хеле кашида бурки бубинам. Фирма Unitexai. Ям 4 таранг дора. 250 сомон сангдор шай. 220 сомон бесанг шай. И барпаҳмо шай. ҳамон Unitexai, фирма Unitexai асад ё ҳам. Ака Unitexai ака фирмаи бренда я? Unitexai Сауҷан брендай. Сауҷан қиматтара назар ба ҳама намуди барборикои навоз нишон мекунем. Ягон фирмаи барборика дар бараш номаш навистагӣ нестай бағар ай Сауҷан Империя. ҳама барборикои мақсад Сауҷан Империя номаш навистагӣ. Туркия ҳам хеле ки мисол бисёр фирмаоша паделка карда намешавад. Мисол Сауҷани барборика неги ғавсиш чени барпаҳмай. ғавси материал. ира паделка кар наметавона, на? И фақат и Сауҷана фақат ҳамин дар магазини Сауҷан мебинӣ. Дига магазинда мақсад дар Туркия ҳам дига магазинда нест. нархи чанда я либосаш? И бесангиш 220 сомонай барборикаш. И барпаҳам надора и фирма. И фирма ҳама материале ки ина нигоҳ сифатаби ғавсиш ранги барпаҳмад. Нагилошаи сангдорош 200 ғавс на на самом деле 250 сомон бесангош 220 сомон и дигар рангшои буд. И гилои нава нози мана бировардагӣ шуд нав овардагӣ шуд. Ҳамин навинкора фақат бирорен ки навинка ин материалш қариб чени материали джинс ғавсай ғавсша бхая борака. Чой ғавсай? қариб чени материали джинс ғавсай? Қариб чени джинсай диди? Не на самом деле ба. Барои одамое ки ғавс мепӯшанд ям се ранг дорад. ранги джинсай. Ё пахтаи со мехонанд, а? Пахтан ҳамаш пахтан, асас синтетика надоранд. Надоранд, а? Маромад. Баъд навинкотона бировардан гирен ака. гила нишонтон метавам. Маромад. Иям 5 таранг дора. Гили навай фирма Unitexai ё барборикам. нархша буд. Нархш 250 сомон бесанг шай. 220 сомон, 250 сомон санг дора, 220 бесанг. Ин дизайни шай. Дизайнери шай, а? Дизайнери шай, о, 350 сомон ай. 350. Санг дора шо. Бесангиш 240 сомони барпаҳмай. 3 метран. 3 метран.
анакази мувофиқи холиш ҳами чиё фақат бесангоша гап зад ки бисёр бесанг фақат бесангора гап зан ҳами якта абзори бесангора кунем ки бисёр одамо мо сангдор бисёр съёмка кардем ҳами бесангора чӣ кунем савҷан ай паделка намешидааст баъзе магазини ҳастанд ки дар Истанбул ҳам намояндагӣ доранд, фақат ҳам шаҳри худ ҷудои дига шаҳрҳода нестанд. ина чизеро рӯз мо нишон додастем ки паделка намешаванд, барое ки қувватшон намераса паделка карданда. Ин мақсад тигрора ӯзи бисёр паделка мекунанд, тигрора ки баъзе фирмаи дигара. Lekin nemi ay firma ham savjana. İşama? Lekin iyi maqsad çen uğağız nestay. Tınıktar narxi çanda? Narxi 220 so'm, 250 so'm sangdorosh. Ina marama. Ina ya bo'lga xotirason mekanım ki hami akay olim bida. Akay olim seyim darvoza bozori korvon tarafi pajarka. Miyen rozi ija remont raftesa ay dran medre. Safedako İ hociyona aya? Hociyona ina safedako sham astay. Çanda narxi? İya mamna. İ narxi ya narxano. Hamay narx. Besangış 220, sangdorsh 250. Astay firmoyi ki maqsad arzontaran, mo xudosha nadorim roshti maqsad. Namiyore na? Ne, maqsad firmoyi arzontaran hastan, ba'zi odamlar do'ran misol bozorda. Ay mo asosan Unitex-ay savjon bisyorush. Unitex savjon. Unitex savjon imperiya in firmoyi qimmattarakanda. Sifatashon хубай, мақсад рангошон намеравад, сифаташон дига намешад. Якча 2-3 сол мепуши ҳам пемиста, мақсад дига намешавад. Мисол ҳам тигри нишонтон додам, бесам шавад. Общий чанд раз светка дорин ай фирмаи Savjan? Як ҳаста 50-60 наму. Гул. Гул? Фирмаи Savjan мумкин ягон 100 намуд зиёд ҳаиҷада. 100 намуд, а? Чи 100 намуд мумкин як 50% ҳамиҷа Unitex-ай. Savjan. Айна чихеле ки мо савдогар фаҳмидем фирмаи Savjan Unitex беҳтарин папринора меброварда будааст. Вақте ки омаден харидорӣ бипурсен ки мада ай Savjan дар кор, ай Unitex дар кор, ҳами акай олим шумода нишон метаҳанд. Шумо нишоншон метин. Бо глоша нишон додам биги, глора нишон додам биги. Айнами друнам брони мешавад. Инами бесангоша фақат. Бесанг? О бесанг. Барк шодор ягон шонтон бутун. Марама. Новинка, фақат новинка ки клиентои мо фақат новинка суроғ мекунанд, чиба ки мо дара мефаҳмам. Аксарияташ мо дара мефаҳма чӣ гули нав бромадагия сразу мебинанд, мефаҳмам, гап мезананд. И барпаҳм шая? Не барпаҳмам. Я Unitex-ай барпаҳм, Unitex-ай метрани. 250 сом бесанг шояд, 270 сом сангдорош. 250 сом. Нағавси шавини. Ина гулмайдош зурам, ина гулмайдош. Ё ҳастан, ё крепан. Қапле нестан, крепан, хеле камтар. Ҳами гелбиши мавҷуд доранд, крепан. Креплен, а? Креплен мегуфтанд? Крепаплен. И чандай нархи ё? Ям Туркия ка? 50 сомона ё. Бесангиш 220 сомона. Бесангиш 220 сом. Ай дизайнери шамаста, дизайнери 350 сомона. Дизайнериш. Галош дизайн кадаги. Нем чизе ки. Не маълумат чизе ки шумо. Чизе ки шумо ҳаста. Не гулмайдоша. Ё гулмайдоша, на? Барпаҳмон, он наонҷа нишон кунда. ина чизе ки шумо дидестен ҳамаш Туркияй. Ҳама инами чизе ки мебинед аз намиҷода Туркиян, гарантия доранд. Фирмошон ахай ма фромӯш мекунам. И бача савдогар худаш бо нақстар мефаҳма фирмаи Savjix доштаи бачи? Savjan. Savjan Unitex буда, ҳеҷ хелам дута фирмаи ба қувват айсоби папринои туркӣ будааст. Шумо баётон бигирен. Кай харидор ме? Инаи савз будааст. Савз буш. Инаиш савз шай. Со касе ки харид карда метавона омада бия инҷа бихара. Касе наметавона мисол Россияда мепушанд, ина барои одамое ки ранги светли мепушанд. Я фирма Savjan зуба мепушанд. На самом деле фарқ мекунад, хеле мулоимай, беҳад мулоими зур.
دیگه رنگ شده. این دیگه رنگ شد. زنده باشه. نه حوزه همین چیزی نشان داده استم. فیرمای ساوجان یونیتکس فیرمای بقوات شده است. این هم مرامت. ببینین کسی خرید کرده اومده خریده نمیتونه میتونه که زنگ بزنم و واتساپ در جواب میده واتساپ در بنویسین کدومی کانکریت نخریدوره محصولات توزه ترکی فیرمای ساوجان یونیتکس مو مراجعه کنه مو دستافکا داره رنگ جنس غاوس توی ایران شد اینم رنگ جنس غاوس بدگیش انا بو ایرانگش رسید کش اینجا زیاده 500 نمود رسیدگاه هسته شما میتونید که با حضور ویبر کنین ما شما دا دستافکا میکنیم اینا مرامت بینین با ما این خیلی بسیاره که نیاز ما بولو را بگیرم این اگر همه ای را نشان بتیم مگرم 4 ساعت سیومکا کنیم برای همین کسی که میخواه همینجا دا اتمیتکا کنم چه هم اپتویه هم دونا میپشن و کسی که اینامی کانال لیبوس تیوی گاب زنه با ارزان میکنه اکایولیم باقی سربلند عبود باشین با بنویسین در کامنتر که گجورا میخواین که شما تماشا کنین ما رحمت اکایولیم زنده باشین برای کار